Ассалому алейкум дӯстони азиз, созаи нағзен саломатиё хубай духтарако, бори новинка омадагӣ. Хостум як маротиба шумода навор гирифта нишон тием. Бори чандамай ки ман аллакай ин нуқтаи савдоро шумода тавсия додестам. Марҳамат биёен бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 12 дарвоза 9 қатор. Нигоҳ кунед чихе двойкаву тройкаи хушро овардагиян. Иш тройкая? Мана. Ина двойкаян, ана ин модело боша тройка. Ира бинен духтарако, расветкош ҳастай. Ина барои Наврӯз касе ки присида буд, марҳамат амира бардорен нишон тем. Нархиш чандай? 140 сомон. 140 сомон хушругиша бинен духтаро, қафасонак. Марҳамат 140 сомон бо чанд та расветка. Ишам 140 сомон, мана ишам 140 сомон. Ана баъд иҷада киртои хушру дора новинка. На, киртои комбахт. Ана 260 сомон. Касоне ки киртаи комбахт присидаги буд, встреча комбахтая. Размерашон чӣ хелай? Ҳамаи размера дора, расветкош ин аст. Мана ҳамаи размерора доштай, ина расветка дора. Марамат 260 сомон. Марамат биёен бо бинен. Ана ин моделоям хушручан бинен 260 сомон. Ҳозир бо ман манекендам шумода нишон метием. Марамат бинен. Остиноша бинен бо чихе хушруак будай. Материали шифон ай духтаро хушругиша бинен 260 сомон. Фасонак ай кирточи 150-160 сомон ин кирто. Киртои беҳад хушру. Ана ин қатор чанд сомай? 200 сом радимо. Ана ин киртора бинен. Ия бени ремента метонен пушен 200 сомон. Ана баъд қисми боло боша? Боло 150 сомон. Диден чихе киртои хушру духтарако. Ана баъдан ана ин модело 180 сомона. Ай кирто ҳаста 180 сомон. Ина духтаро ина 180 сомашонам бинен. Қа хушрувай. Фасонак и ҳамун стилои турки вай духтагай дубайски киртоҳо. 250. Ана ози бо як модели дига нишон метем. 250 сомон. Мана марҳамат касе дар корай. Ё ҳамун стилои дубайски ё киртои як нимазор астай, ҳам хеле духтагай диден. Иҷада 250 сомон. Хушругиша бинен бо мана сангчоошон мустаҳками хушрувай. Мана кори дастӣ. Ана баъдан бо абая доран. Абаяотон чандай? 140 сомон. 140 сомон абая. Мана чанд расветка доран бо биёен ай пеш бинен. Кардиган доран. Кардиганатон чандай? 200 сомон. Ина кардиган доран ду тарафа. Чанд та расветка. Метавонен духтаро биёен як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 12 дарвоза 9 қатор. Биёен бо ай пеш бинен хитон бовари дору маъқултон меша. Беҳад фасонай ана баъдан бо ҳаст ана ин модел киртоҳо. Ё чанд буд? 180 сомон. Ана баъд иёра бинен духтарако. Ҳам кӯтоҳош ҳастай, ҳам дарозош, а? Дарозу кӯтоҳ. Ана нархошон чандай? 140 сомон хушруги киртора диден духтаро. Беҳад фасонак. Мана иҷада интихоб бисёр. Ё чандан? 130 сомон. Ин кирто боша 130 сомон. Фасони ба духтаро. Марҳамат каседа дар корай. Мана материалошонам хушрувай. Мана диден чихе фасон. Ана баъд двойкаи сабр доран чанд сом? 100 сомон. Ин хе двойка ҳастай. Болоша инчунин ина ё чанда? 140 сомон. То болона то тарафа. Духтарако ина ино 140 сомони двойка. Ёям беҳад двойкаи фасон. Марамат каседа дар корай. Ана ми нуқтаи савдое ки ҳозир ман шумода тавсия додум. Ҳатман омада ай пеш борошона бинен. Боварӣ дорум ки маъқултон мешава. Барои ки борошон хушру. Мана бинен размерошам хучам фасонуш аҷоиб буд.